салом алейкум дӯстони азиз, чӣ қадар вазъияти хоину безебаст. Группаи бисёр экстремистҳо назарияи террористҳои запрещенода Российской Федерации и дар Ҷумҳурияти Торикистон именно Муҳаммад Иқболи Тулена. Муҳаммад Иқболи Тулен 2 рӯз пеш фарзанди ранги худаш бо як чумӯи дига дорад. Телефони iPhone 12 Pro сирх савдо карда. Ба фикри телефони ачаша баробар савдо кард. Лекин ман кӯшиш кардам ки боз инда хушишон кунам. Кули личон мекунам, саршон метам. Ман сад афсӯс хурдесам ки барои чӣ ин корома ман бояд 3 сол пеш бояд ман сар мекардам зидди ҳаромо, зидди курнамако. Исоқов айб кор кардеса. Хоино, ай каналотон куч бастеси, на? Муҳаммад Иқболи Тулен. Канале ки дига доход нест, неинтересное уже, а? Ман мехоҳам ки ай даҳани худат бишнавам. Тулен. Алё, ту мана хушуд дидеси. Қариб омадай. Муҳаммад Иқболи Тулен. Ман медонам тура чӣ корат кунам. Неки сад афсӯс, ту дисти мана намеғалти. Сад афсӯс. Неки фарзандои ту дисти мана меғалта. Именно фарзандои ту Кабири Крисат, дисти шакали группаи 24-от, дисти чумои дига боз, якадом лави мусиркаи Европа доза десем, бини каҷалаву лавдридагӣ зулма ба фарзандои шумо мераса. Просто ждат кунам.